الحمد لله رب العالمين. Дӯстои азиз, пеш аз тамошои видео шуморо инами канали нав қати шинос карданем. Канали Нозимҷон Мирзоев. Номи каналам хелеай, канал навай ва именно ҳамин рӯзи саиди ҷумъада ҳамин каналама шуморо реклама кардестам. Дар ин канал шумо видеои ҳар хела тамошо кардан метонед. Дар инҷа қироатҳо, ман чӣ хеле ки аввалда мондум, инчунин видеои панду насиҳат, ҳикматҳо. Инахтон бинед, чӣ хеле видео дорад ин канал. Канал чӣ хеле ки гуфтум навай, ҳатман будрои подписаться кунед ва номи канали мо салом расонед. Дигар видеода ман дидам, раҳмати калон шумо да ки ҳамин рекламаҳое ки ман мекунам шумо дастгирӣ мекунед. Ссылкаи канал дар комментария монда мешавад. Салом, дӯстои азиз, нигоҳ кунед, чӣ хеле намешавад ки шумо да чӣ хеле барф задестай. Ҳафтуми чия январ. Барфои ки ранги ва яъне чӣ бошон? Снежинкаи настоящая, хам хеле барфи қоқ. Ягон такси набуд сари кӯча, дай нама пиёда омадестам. Как всегда, тарафи Корвон, наш любимый Корвон. Хунук ба дараҷааш, ҳоли яхҳо об наштадан. Ай барфи каратина бо барф. Ва хондум ки дар интернет нависиям ки хунукии Сибир радио Озодӣ, радио Озодӣ қаростам намегава, хай ам хеле нависиям ки хунукиҳои Сибир. Дигар хунукии Сибир гуфтам, пуломада пулома да кисаам гирифтам, кашбуд намебарам гуфтам, ам раҳ пулимава биромадам. Хеле соат дета як шудеста ё шидала барф навзада отпечаткош. Ватсап да гап зада, гап зада расида омадам. Ҳам хеле яха, дастм ях кард. Мегӯм ки хай ина мо зарур корои важный дорем. Нем дигаро чӣ хела мехунукӣ меяд бозор ях намекарда бошам. Ман расидум, манҷа занг заиста. На омадум, манҷара гирифтум. Мо равем, налога бояд бисупорем. Манҷам ка ба фурсате ки солона налога супоридан дар кор мегӯм. Ба мерем. Намегавай бо пур мешава. Ам сариҷа мерем, ягон чида мешинему тарафи налог мерем. Ани мира гаштем, бояд ки лупа мехарид манижа. Онам ки дастурат буда. Интари Ҳа, ҳа. Дига хуш нест? Ҳамин зура. Ба мефаҳмам и барои чия. Чанд сум? Ина мо рафтистем саростима ё Ака, ақиба ча нигаҳ ё намекунӣ? Мехарем ё Ақиба мерем. Ақиб. Такси пансма. Ойнат барои чия? Ду тарафа нигаҳ кун. Так что держитесь. Тамошобино, мо омадем ошхонаи Моҳинав, рафтем, налога супордем, омадем ва иҷода манижа барномаи нав кардистем. Манижа монетизатсияш гирон шуд ва фаҳмид ки Ютуб фоида дорад ва гуфт ки чӣ барнома кунем. Ман гуфтам мечашема, бигир ревизорро теҷеке кун, ту бисёртар ҳар ҷо мери, мисол расход бисёр мекунӣ, ман наметавонам ҳар рӯз бурам ташкили хароб мечашем кунем. Барои ми канали навша да сообщество мемонам, бидроин подписаться кунед ва бинависе ки шумо мехоҳед куҷо биравед ки бинева нака бини телефон. Тамошобини, на Моҳина омадем, ман қуртоб гирифтам, манҷа фача шӯрбо, салат, чой уэла. Тез мехӯрем, тез мерем. Навси баъд балои ҷон гуфт, чанд рост да ҳамоқа ба зур хӯрда, манам қадара ба зур, агар не саҳари ман як кофе хӯрда биромада будам. Манҷа гуфтам ки чӯба чака салат гирифти, ҳамин салат чӣ кор мекунӣ, маъне надорад. Ҳамин зимистон мега барои дастархон мохшур шава. Ай, анака ҳайф, инами аки нигоҳ кунед, ай се ҳисса як ҳиссаша хӯрдем, сер кардем, бои ним порса. Подписчикои ма, мо ҳозир буромадем ай моҳи нав. Шикамона сер кардем, бамаза. Фикри ма ҳамин авқот бамаза буд. Шикамон сер шид. Мошино ба пеш мо хахтон дидесте уже подписчико. Ма ҳечи нагумам мешава. Барномаи мо зуд гузаштеса. Короче, подписчико, мо иҷода хӯрдем, шикамона сер кардем. Плюсиш чӣ буд, ки дар мобайни 20 минуте ки мо шиштем хӯрдем, аммо пешхизмат як 4-5 бор омад, пурсид чӣ дар кора, чӣ хелай тоза кард. Бисёр ҷода меравӣ, намепурсанд, ростша бугумда намегӯянд ки на даш хабар намегирам, мезан пешхизмат фарёд мегирӣ, ба зур мегӯям подписчико, ростша бугумда. Неки иҷода мо чанд бор хабар гирифт, нағз шикамон сер шид, бамаза. Хосият Ягон ҷоро меқапем, ягон чӣ меғалта. Тамошобинон, ина такси хайрат ба ҷони мо расида омад. Ай ҳамон моҳи нав буромадем, такси омада, уже сувор шудем, тарафи хона рафтестем. Дуруш гармак, унҷо камта хунук буд. Ва чӣ хеле гуфтум, видеои пурраи ошхонаи моҳи нава дар канали нав медроен, мебинед. Газпром заправка омадем. Яхе, кадом нишона метия ки ирӯз чандай минус, чандай Рамонали? Чӣ хел ранги даҳай қаяхай. Хунуки ҳаст ки бовар кунед. Бемошин ях мекунӣ. Тамошобинам, ха килчаҳои ҷӯш як бор биқаб маниш. 2 сум. Рамонали пеши ҳо вай рафта. Че номаш? Чӣ фурӯш? Неми килча фурӯш мегӯяд дафтар кушом, айқа қарз гирам. Ай ҳамиҷа қарз нагирифтам монда будем. Ина тамошобино, ина. Неми айдар ме мошин мефурӯд. Бояд як килчаи гарм ба даҳани ин рава қати барсик, ба мо хонамон будроем. Ина, инами омӯхташон кадай Раҳмонали ина. Уэла хонаи мо омад. Вай барсика гавҷа нигоҳ дора ушамте. Созиё чӣ бентен? Тенҷи. Қай медроем хона. Короче, овардем инам хеле кексои фальшивый. Торти Сникерс дар магазин мо ҳам пайдо шуда буда. Иҷо канда 16 сомон ва колбасаи баҳор, кола, кулча, чой, тамом, дига ҳичи наовардем. Ман торта медонам уқа баамаза нест, гуфтем ха як бичашем, чӣ хеле боша. Хонамон гарм. Алло. Ҳама пеши Манижа уэла омадиян ки Манижа 100 сол овардагӣ набуд. Чӣ хел шуда гудака ҳарди наскиёш яхела, ин вообще тааҷҷубовар аст. Ай вайш бовар мекунед, наския мегӯ ки дар хонаи мо мехӯрда бошанд, ман намедонам. Ча бенте ту случайно намедони наскиёи мо дар куҷоай? Бовар мекунӣ, як пота меоям, як пота не. Як по ӯ рӯз як почам сафед пӯшидам, як почам сиёҳ, кафе Душанбе ку почаҳода буд бикашӣ ку. Баъд аз стол шиштум айзума. Чӣ кор кунам? Инам хеле аҳволай даи хона. Даже ими соҳибхона намедона наскиё дар куҷоанд. Кас ира сар шакал карда. Мале. Ана алло гуфтен тамошобино, ман шумо чо печкара нишон намедодум. Бисёр печкаи мо ман намедонам чӣ да тамошобино, ина иҷаш анам хел шидага ина. Краска будай, чӣ будай? Ана оз хонаи мода аловай, да берун минусовой градуса, месӯзи равшан. Мо кунда алов мекунем, ана хеле як хона калон Фаррух мода майда када рафтаги аз ана хеле печка. Анаи ови ҷӯш барои чие да иҷа тамошо бино? Ба гуфти Рамонали воздух хонаро нағз мекардай барои ҳамияй. А дарвозамон рис мешавад, дига ҳуй намешавад. Мана алови зимистон. Подписчико чун тамом шуд. Я пара чун нестае. Маҳкам ку, маҳкам ку. Уна лата ҷабентен. Ана махи. Печка. Хулоса чӣ навигарӣ шудай, свет яна ино сӯхтай. Дина. Хайнам хеле хулоса. Гада гуфтам яна аст ки дига, яна аст ки дига. Инам яна аст ки я хел будай. Тамошобинои омадем, ино карчика бирён кардем, пухтям. Ма омадем сковородка гарм. Бо колбаса пухтестам, колбасои душанбера я бор дигар напазӣ намешава. Колбаса барои исфанҷиро бирён кардестам. Ҳам хеле безразмер нареза кардам ва ё тортикшонам бурдестям, рамоналида шӯрбо мекунем. Ина тамошобино. Лёгкий перекус. Чек меган ку ҳам хеле кардестем. Соат чора. Ана нав авқот мекунем. Торти 16 марам хӯрдем. Майда куптиш. Бамазай? Рамонали ака ҳама чи бамазай. Дада ма гуфтем баъди эфир рулет биёр, се дона оварда, як хай равшандай, равшанай дастиш наметамон. Як ча ҳуй кардем, як ча оли бо ҳама кӯдакора хоб мебара, соати 3, 4, 5 шав мехӯрем. Инами бамазай, коровка. Чанд сомона коровка? Бо майра бурёнка мегум. 9.5 сом даи. Хай ё 6 сом. Не. О, бисквит русский. Эфира сар додем. Якум ҳеҷ чи нанавистай, ҳаматонро салом гуфтанё. Салом оилаи тоҷики Олмон. Салом Фирӯза. Салом модари тоҷик. Тоҷик буд, тоҷик буд, чӣ буд намедонам. Салом арзанда. Ручки салом. Ма и эфира кушодам ки салом натиям. Ма эфира кушодам ки гап занам, лақлақ кунам. Оз бесте ма алифбода, алифбои суратдорда. Шумода я шеър мегӯм. Не, ичи чистон. Ба дар комментария ҷавоб дем, ма яташона галочка мемонам. Так. Худаш якто, чашмаш садто. Энаи якум вопросай. Дуюм вопрос. Аз дур мебини сурх аст, пеш мери сабз аст. Алаи. Сеюмаш чӣ буд? Ду дӯстон аст, ҳамдигарро дида наметавонанд. Чорумаш. Нида подсказка метавонам. Албеч бугу. Аз дар медарояд, аз треза мебарояд. Ана мира ҷавоб де. Чор сета буд, чорта буд. Чанда буд? Ай сар. Худаш якто, чашмаш садто, аз дар мебарояд, аз туреза медаро, аз дар медрояд, аз треза меброяд. Семгиш. Аз пеш мери. Аз пеш мери сурх аст, ай дур мебини сабзаш, пешаш мери сурх аст. Чорум чорта будай. Ду дӯстан ҳамдигарро дида наметавонанд. Хай, подписчико, ҳами лайк дар Тикток бинависе, комментариёро дар Тикток, дар ягон видео дар Тикток, дар Ютуб не, ки очам бихона, дар Тикток. Тикток та буги бикне, дар Тикток скачать кне. Фортуна дар Ютубам нависе, ҳеҷ гап надора. Так, хай, Шараф хеле омадаи хона. Муаллимаи мо девонаем. Бунанге ки муаллимаи видеоро мебина, муаллимаи видеоро намебина. Хеле муаллимаи хеле мега: «Алифборо хай буге». Ҳаморанги девона: «Хай, алифбо». Бояд директор омад, забони модариро салом буге. Салом, забони модарӣ. Хай, короче, хай, э, подписчико, хай.